салом дӯстони гиромӣ, ҳамон мо дар олмон ҳастем ва имрӯз дар ин ҷо дар Allianz Arena нишасти матбуотии сармурабиёни дастаҳои Баварияи Олмон ва Манчестер Сити баргузор мегардад ва мо дар он ширкат меварзем. Хуб намедонам бори аввал аст, бори аввал нест, вале ба ман муяссар мешавад ки дар ин нишасти матбуотӣ ширкат варзам. Ҳарчанд дастаҳо метавонистанд пеш аз бозӣ тамринҳои худро баргузор кунанд, вале Манчестер Сити дар Англия ҳамон ҷо ва инҷо бошад, Байерн ҳам дар майдони худаш ё Бавария дар майдони худаш тамринҳои пеш аз бозиро анҷом медоданд. Аз инро танҳо мо ба нишасти матбуотӣ умед дорем ва инҷо рӯзноманигорон аз тамоми кишварҳои ҷаҳон ҳузур доранд ва аз телевизиони варзиш ҳам ман инҷо ширкат менамоям. пеш аз ҳама миннатдории худро ба роҳбари муассисаи давлатии телевизиони варзиш Парвиз Нориён ки моро дастгирӣ карданд ва иштироки мо дар ин ҷо таъмин гардид баён мекунам. Албатта ин таърихӣ аст ки мо дар ин ҷо ширкат меварзем. Лигаи чемпионҳо дар ҷаҳони муосир яке аз мусобиқаҳои аз ҳама бузургтарин ба ҳисоб меравад. хуб, дар ин нишасти матбуотӣ пеш аз ҳама Бенҷамин Павар, муҳофизатгари дастаи Байерни Мюнхен дар назди рӯзноманигорон ҳозир шуд ва изҳор кард ки дар бозии гузашта ҳарчанд қисми аввали бозӣ хеле хуб буд, аммо дар нимаи дуюм онҳо натавонистанд ки он фишори Манчестер Ситиро боз доранд ва дар натиҷа мағлуб шуданд. Аммо ин навбат кӯшиш мекунанд ки дар бозии баргашт ба пирӯзӣ ноил шаванд. То кадом дараҷа аст, инро мо хоҳем гуфт. рӯзноманигорон ҳамчунин аз ӯ дар бораи Эрлинг Ҳоланд ки имрӯз яке аз футболбозони хеле ҳам босуръату хеле ҳам соҳиби малакаи техникӣ аст, пурсон шуданд ва ҷавобҳои худро гирифтанд. Томас Тухел бошад, имрӯз таваш хеле болида буд. Намедонам аз чӣ хотир, вале бо ханда бо як шӯхиҳо дар ин ҷо ширкат варзид, ҳам ба забони олмонӣ ва ҳам ба забони англисӣ посух гуфт. хеле хуб ҳам гуфт ки хуб 90 дақиқа ҳаст ва мо дар ин ҷо бояд ҳама он маҳорате ки дорем барои бозии ҷавобӣ сарф кунем ва тавонем ба марҳилаи бозиҳои нимниҳоӣ рохат гирем. Аммо дар худи дохили ин даста мушкилиҳои зиёде вуҷуд доранд ва ҳоло бубинед ки Садио Мане барои беадабиҳояш дар ин поя ва харкашаҳояш бо бозигарони ин даста ба маблағи ҳангуфт ҷарима баста шуд, вале ба ин нигоҳ накарда сармураббии ин даста умед дорад ки бозигаронаш ин навбат ба комёбӣ муваффақ мешаванд. Дар посухи намояндагони дастаи Манчестер Сити, капитани ин даста Илкай Гюндоган ки худ олмонӣ ҳасту дар ин мусобиқа ҳам иштирок карда буд ва боз иштирок мекунад, ӯ ҳам гуфт ин 90 дақиқа хеле душвор аст ва мо кӯшиш мекунем ки он дастоварде ки дар бозӣ рафт доштем дар ин ҷо ҳам такрор кунем ва кӯшиш мекунем ки нагузорем ки ҳариф ба дарвозаи мо ҳамон сетиобро занад. хуб, ин ҷо ҳам Илкай ҳам рӯҳияш хеле болида буд. хуб, сармураббии ин даста Хосеп Гвардиола че? Хосеп Гвардиола дар ҳақиқат мураббие ҳаст ки ӯ ҳам ба забони невисӣ ва англисӣ хеле хуб сухан мегӯяд, ба суолҳо хеле ҷолиб ҷавоб дод ва ҳамчунин чун дар бораи он рафт ки имрӯз Манчестер Сити метавонад аз Арсенал пеш гузарад, гуфт биёед ба бозии пагоҳ назар мекунем, яъне бозие ки имрӯз баргузор мегардад ва дар бораи он ки дастаи Бавария яке аз дастаҳое ҳаст ки аз чунин ҳолатҳо берун шудааст ва мо ҳарчанд кӯшиш ба харҷ медиҳем, аммо мо бозие нишон медиҳам ки он таби дили мухлисон бошад. Дар ҳайти даста ҳама омода ҳастанд ки дар бозии ҷавобӣ ҳам маҳорати олии худро нишон диҳанд. Инҳо суханҳое буданд ки дар конфронти матбуотӣ ё худ дар ҳамон нишасти матбуотӣ садо доданд ва имрӯз мо бозии ин дастаҳоро хоҳем дид. ва барои он ки боз ман тавонам ба шумо чизе гуфта бошам, ба майдони варзишгоҳ омадам. хуб, чанд лаҳзае чизе гуфтам, аммо аз рӯи қоидаҳои бозии Лигаи Чемпионҳо дар майдон пеш аз вохӯрӣ баромада сухан гуфтан мумкин набудааст, аммо ин қоидаҳоро шикастам ва чизе ҳам гуфтам.
دوستان گرامی، این ورزشگاه الیانس آرینا است که برای بازی‌های بین‌المللی 70,000 مخلص را جای می‌دهد. محض امروز ساعت 12 به وقت دوشنبه در این ورزشگاه دسته‌های باواریا و منچستر سیتی وارد رقابت می‌شوند. حساب 3-0 از آن دولت می‌کند که اینجا شاگردان خوسپ گواردیولا خوب بازی خواهند کرد. اما مخلصان باواریا آرزوی آن را دارند که این حساب 3-0 برای برطرف کردنش برای دسته بایرن آنقدر هم دشوار نیست. و همین رو ما در سخنهایی که پیش از بازی توماس توخل گفت همین رو شنیدیم. اما در داخل دسته باوار آلمان یک ناجوری ها هم جای دارند.